Records. Алло, салом оча ҷон, иншоллоҳ ки хуби сабр оча худохо ҳаво мехрем ба зудӣ кӯчақчақи оча ҷон мусфедиятам чхеле ҳойлам ҳавли ва агарот гуфта ба кедмана белай охшумо пири кампир ит гул бугу дарах ята наге ки бачам азан битем кунем хушбахт оча ҷон шӯхӣ дорум хай мефаҳми ку хатит кам ғами дил меброрум дар ватанам ғарибидам ай ту беҳтар ки яке ки маса хоҳам ханда шава кунам рози дил чӣ занам ёфти оча шӯхӣ наке кошки шӯхӣ дорум оча зан ёфт меша аввал ту боши соябони сарам бош сафедии мӯҳот боша аввал саломатӣ ту дасти бардуот боша дига ҳамаш 100%ай парвои мара наке мегардем духтаракои руса гап дода камака алло ча овоз канда шид яке ба фикрам хонад ромади як ҷои созда бе вообще-то соат чанд шид вақти хоб шидай хоб ку оча ҷон ғамидатам ки афгор шидай там гап дорам майли битеша телефона ассалом алейк ҳарчи мешнидаем тона кае занг занам замин мегӯй ҷӯя ки гандам як бор намегӯй чӣ ҳол дора бачам да мулки мардам шӯхӣ дорум иншаллоҳ ки ҳамаи ба хайре мусафедам ги хонада пирикат ғалаба партобели кедмана насиб мимома мекнам ҳамаша тудамги лингаруи лингмон кампира гудам кина чойники ҷои кабута ёмош ки рӯи кати явлида таги дарахти тудамон фикри замину корта савдо нака маҳсулота и фикра кадан хоҳӣ ҷавобда як саволда бачата баҳри хизмати хиср калом кадай ки дар пири кетмана кит румола дар миён кадай шабой бехоби маота баҳри хоби ту буд фикри зангири мара мондерам шида боша нобуд марозия зиндагимам ту розӣ бош басайма чӣ васиқ мешай барои довлаи дасти ма дар кӯдакии марам барои ма дасти ту лабад интизорша миёма ба худо бод паноҳат суруд ва клипҳои нав дар сомонаи Durafshon.tg. Stars Records. алло салом оча ҷон иншоллоҳ ки хуби сабр оча худохо ҳаво мехрем ба зудӣ кӯчақчақи оча ҷон мусфедиятам чхеле ҳойлам ҳавли ва агарот гуфта ба кедмана белай охшумо пири кампир ит гул бугу дарах ята наге ки бачам азан битем кунем хушбахт